Салом довталабони азиз, сар мекунем онлайн дарсро, дарс барои довталабоне ки ба донишгоҳи давлати тиббии Тоҷикистон дохил шудани ҳастанд ва дарсро чӣ сар мекунем аз биология. Биология яъне ки қисми якумаш и ботаника. Яъне ки ай ботаника оғоз мекунем. Дар оянда дарсҳо аз анатомия, аз биологияи умумӣ, аз зоология ва дигар қисмҳои биология дар канал партофта мешавад. Барои он обуна шавед, комментарий нависед, лайк монед ва подпискаро фаромӯш накунед. Дарсҳо хеле содда мегузаранд. Дарсҳо бо забони содда оддӣ фаҳмода мешаванд ва программаи мактабия дар бар гирифтагиа. источники, яъне ки конспект ва презентатсияи ман ай китобҳои мактабӣ гирифта шудааст. Барои тайёр шудан ба имтиҳонҳои марказонидаи маркази милли тестӣ программаш сафбадад мекунад. Барои ҳамин қадар тайёр шавед ва желательно дафтар гиред, ручка гиред ва ҷое ки мисол асосӣ аст ва ҷое ки мисол ман гап мезанам менависам, дафтартон бинависед. ин хубтар мешавад, ба хотире ки барои такрор ва дигар чизҳо дар кор аст. Так, лексияро мегузара Маҳмадамин Назруллоев. Ман худам хатм кардаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ҳастам ва як хобби ман аст. То, ки дарс додан, онлайн дарс гузарондан як хобби аст. Ба хотири ҳамин корро мекунам. Так, сар мекунем аз он ки илми биология ё ҳаётшиносӣ чиро меомӯзад. Илми биология ё ҳаётшиносӣ чиро меомӯзад? Яъне ки биология ин илм, то есть илм ё фанниро мегӯянд ки табиати зиндаро меомӯзад. Табиати чиро? Табиати зиндаро меомӯзад. ва маънои ҳамин терминология, агар ҳамин биологияро мо тақсим кунем ба ду қисм, мешава ки так мешава биос, яъне ки ҳаёт, ва логос илм, яъне ки илме ки ҳаётро меомӯзад. Ба забони тоҷикӣ бо иро мегӯянд чи ҳаётшиносӣ. Дар ин расми ҳуҷайраро мондагием, чтобы ки бифаҳмед барои чие. Дальше табиати зинда ба чор олам ё чор гурӯҳ тақсим мешавад. Чор олам ва чор гурӯҳ тақсим мешавад. Ин кадом гурӯҳҳо аст? Якумаш бактерияҳо. Ҳамаеро мо дар цикли оянда меомӯзем. Якум группаи ҳаёти зинда и бактерияҳо ҳастанд. Бактерияҳо организмҳои микроскопӣ мебошанд, ки таҳти микроскоп дида мешавад ва дар ҳаёт ва фаъолияти инсон ҳам тарафҳои мусбат дорад ва ҳам тарафҳои манфӣ дорад. Подробнитар дар циклҳои оянда мегузарем ира. Мисол таъсири онҳо ба одам, ба табиат ва дигар чизҳо дар оянда отдельный мавзӯъ аст, мегузарем дар бораи бактерияҳо. Дигар олами зинда и занбурӯғҳо аст. То есть ки ба забони агар русӣ чорта царства ҳастанд. Якум царства шоҳигарӣ, яъне ки бактерияҳо, дуюмаш занбурӯғҳо ҳастанд. Ногуфта намонем ки илме ки бактерияҳоро меомӯзанд и микробиология аст. Микробиология илме ки бактерияҳоро меомӯзад. ва ногуфта намонем ки дар оянда мегузарем ин чизро. Бактерияҳо чӣ хел мешаванд, чӣ рол доранд ва фарқиятшон аз дигар мавҷудоти зинда. Дигар шоҳигарӣ чӣ? Яъне ки занбурӯғҳо аст. Занбурӯғҳо дар бораи инҳорам отдельный мавзӯъ аст. Фарқияташон, монандиашон. Занбурӯғҳо ҳамихел гуфта мешавад ки ҳам аломатҳои ҳайвонҳоро доранд ва ҳам аломатҳои растанигиро доранд.
то есть ки байни ҳам аломати ҳайвонҳоро дорад ва ҳам аломатҳои растаниро дорад ва боли подробнитар дар оянда мегзарем ин чизоро. илме ки занбурӯхҳоро меомӯзад микология меном дорад. Микология илме ки занбурӯхҳоро меомӯзад. Так, дигар қисми олами зинда ин растаниҳо аст. Растаниҳо деҷа рустани невистагем дар китобҳо биологияи тоҷикӣ рустани нест, рустани мегем. Так, растаниҳо ва более подробно дар бораи растаниҳо аз кадом қисмҳо иборат аст, кадом қисмҳои растанӣ кадом вазифаро иҷро мекунанд, растаниҳои гулдор, растаниҳои бегул, растаниҳои яксола, дусола ва ҳамаи иро более подробно дар лексияҳои оянда мегзарем ва дар ҳамин ҷа бугум ки мисол дарсҳои дигармон дар бораи растаниҳо мешавад. яъне ки илме ки растаниҳоро меомӯзад илми ботаника аст. яъне ки ботаника илме ки растаниҳоро меомӯзад. растаниҳоро меомӯзад. Так, дигар қисми олами зинда и ҳайвонот аст. ҳайвонотро мо дар дарси зоология мегзарем. зоология синфи 7, зоология синфи 8 ва лексияҳо ва презентатсияҳо дар оянда мешавад. Так, илме ки ҳайвонотро меомӯзад чи? Зоология аст. Зоология илме ки ҳайвонҳоро меомӯзад. илм дар бораи ҳайвонот и чӣ ном дорад? Зоология ном дорад. иёро илтимос нависед ягон варақ дафтар қадра ҷамъ шавад дарёфт шавад. яъне ки ҳар як конспекти шумо дар оянда барои шумо рол боз мекунад. Так, растаниҳо вобаста аз истифодабарӣ ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. яъне ки ҳамаи дар ин ҷо мо уже сар мекунем растаниҳоро омӯхтан шавад. аҳамияти растаниҳо барои чӣ аҳамият доранд. уже ҳамин слайд уже сар мекунем дар бораи растаниҳо гап заданам. якумаш растанӣ вобаста ба истифодабарӣ, то есть ба забони русӣ агар бигем в зависимости от использования, то есть ки барои чӣ ҳамин растанӣ истифода бурда мешавад, дихе мешавад. растаниҳои кишшаванда ба забони русӣ культурни растения меганаш. яъне ки растаниҳое ки инсон барои худаш, барои манфиати худаш кишт мекунад. мисол мегирем картошка, мисол пиёз, растаниҳои мисол декоративӣ, дигар растаниҳое ки мисол барои инсон, барои мисол ҳамчун маводи ғизо, ҳамчун маводи дору инсон бо як мақсаде ҳаваро чӣ мекунад? Кишт мекунад. бисёр зироатҳо, гандум, пахта ва ғайра чизое ки одам инсон кишт мекунад, иёро мегӯянд растаниҳои чӣ? Киштшаванда. растаниҳои киштшаванда. мисол мегирем дар ин ҷо менависем. мисол мегирем пахта, сабзӣ, гандум, лубёгӣ ва ғайраҳо. яъне ки ин растаниҳоро инсон барои манфиати худаш ки дар кор аст кишт мекунад. ва дигар растаниҳои худрӯй. растаниҳои худрӯй яъне ки дар дашту биёбонҳо чӣ мекунанд? Месабзанд. мисол мегирем зардак, алафҳои гуногун, алафҳои худрӯй ва дигар намуди растаниҳое ки дар дашту биёбонҳо бе иштироки одам месабзанд. ин чаро дар мисол чӣ мебинем? дар баҳор мешавад, сабзазор мешавад. дар ҳамаи ҷо мебинем ки мисол ҳар гуна алафҳо, ҳар гуна растаниҳо чӣ мекунанд? Месабзанд дар рӯи замин. дар ин слайд уже дида мешавад мисол растаниҳои киштшаванда.
мисол меваҳо ва ғайраҳо. Меваҳо ва ғайраҳо. ин барои фаҳмидани шумо. Дигараш растаниҳои худрӯй, дар инҷа мебинем растаниҳои худрӯя, ки мисол қоқу, мисол зардак, лола ва дигар чизҳое, ки дар табиат бе иштироки инсон чикор мекунанд, мерӯянд. Аҳамияти растаниҳо бисёр аҳамият доранд ҳам дар ҳаёти инсон, ҳам дар табиат ва дар растаниҳо аҳамияти калоншон ҳам дар табиат ҳастанд, ҳам дар инсон ҳастанд, ҳам дар ҳайвонот. Ва биёед ки гуфта мегзарем. Аҳамияти растаниҳо дар табиат чӣ аст? Нигоҳ кунем. Дар ин расм нишон дода шудааст, яъне ки растаниҳо дар табиат чӣ кор мекунанд? Ҳаворо аз гарду ғубор тоза карда бо гази оксиген бой мегардонанд. И дар расм раванди фотосинтез нишондагиае. Фотосинтез. Чӣ аст фотосинтез? Яъне ки хок мо дар хок об мерезем, H2O. об даруни чӣ мерава? Растанӣ мерава. Дар инҷа нурҳои офтоб дар оянда мисол метавонад ки бо знаки ашню иштирок кунанд. Нурҳои офтоб ва гази CO2. CO2-ро мо айгиҷо ки аз хок, растанӣ аз хок обо мегира, аз офтоб нури рӯшноиро мегира ва аз инсон ва дигар ҳайвонот CO2-ро мегира. Яъне ки диоксиди карбон. Мегӯянд чи? Диоксиди карбон. Ҳамин чизҳоро гирифта аз он ҳосил мекунад чи? Оксиген ва глюкоза. Як бор дига мефаҳмонам. Растанӣ оба гирифта CO2 ки мо нафас мекашем, яъне ки дар раванди нафасбарорӣ мо хориҷ мекунем, растанӣ ҳамин CO2-ро мегира, оба аз замин мегира ва нури рӯшноиро истифода мебара, дар табиат оксиген хориҷ мекунад ва оксигенро бо мо чӣ кор мекунем? Бо нафас мекашем ва глюкоза ҳосил мекунад. Глюкоза мисол ягон мевагира бихӯред, мисол ангурро бихӯред, чӣ ширина. Барои чӣ ширин шудага? Барое ки глюкозаи ҳавай дар натиҷаи чӣ ҳосил шудага? Дар натиҷаи реаксияи фотосинтез. Ва ин мавзӯъро дар оянда хушрӯ мегзарем. Яъне ки растаниҳо ҳаворо бо оксиген зиёд мекунанд, чӣ метиҳанд? Глюкоза метиҳанд. Дар табиат глюкозаро метиҳанд. Ва баръакс чиро сарф мекунанд? CO2-ро сарф мекунанд. Барои ҳамин қадар агар бидонем, мисол CO2 дар натиҷаи таҷзияи любой модда ҳосил мешавад. Яъне ки одам вақте одам кислородро нафас мекаша, CO2-ро хориҷ мекунад. Вот, инро мегӯянд чи? Раванди фотосинтез. Яъне ки растаниҳо ҳаворо аз гарду ғубор тоза карда ва бо оксиген ҳаворо чӣ мекунанд? Бой мекунанд. Ҳамин раванди чӣ мегӯянд? Фотосинтез. Яъне ки чи? CO2-ро мегиранд, H2O-ро мегиранд, H-ро мегиранд ва дар натиҷа чӣ ҳосил мекунанд? C6, H12, O6 плюси O2. Яъне ки дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Глюкоза ва оксиген. ҳосил мешавад. Так, дальше мерем. Аҳамияти растаниҳо дар табиат бо энергияи офтобро ба энергияи бандҳои химиявӣ табдил медиҳанд. Энергияи офтоб ба чӣ? Ба энергияи бандҳои химиявӣ табдил медиҳанд. Ин мисол энергияи офтобро гирифта дар натиҷа чӣ метиҳанд? Шакар метиҳанд. Глюкоза, ду молекулаи глюкоза як молекулаи шакар мешавад. Шакар метиҳанд ва дар натиҷаи шакарро хӯрдан чӣ ҳосил мешавад? Энергия ҳосил мешавад. Энергия дар ATF ҳосил мешавад. Вот ира маму расмай ира мегӯянд фотосинтез. Энергияи офтоб ба энергияи чӣ табдил метиҳанд?
ATF تبدیل میدیم. اینا ممکن میشه. مثال میگیریم CO2 جمع H2O جمع H نیو برابر دوست میشه چی؟ C6 H12 O6 پلس O2. این گلوکوز با تجزیه شده در نتیجه ای چی حاصل میشه؟ انرژی حاصل میشه. انرژی حاصل میشه. انرژی با ویدی ATF. این میگن روانی چی؟ فتوسینتز. و رستنی ها در اینجا اهمیتی بهت کلان داره. دالش میریم. زینه اولی زنجیره غذا. زنجیره غذا چی را میگن؟ با زبان روسی پیشوای цепочка میشه. با انگلیسی food chain. یعنی که چی؟ پیشوای цепочка. پیشوای цепочка. یعنی که از آفتاب، از آب و CO2 رستنی داخل گلوکوز را چیکار میکنن؟ جمع میکنن. بعد دیگر حیوان رستنی را میخورد، این انرژی گلوکوز با این میگذاره. دالشه این حیوان هم دیگر حیوان میخورد، با ایچ میشه زنده میمونه. در رسم میبینیم مثال ملخ علف میخوره، ملخ قورباغه میخوره، قورباغه را چی میخوره؟ مار میخوره. و مار را کی میخوره؟ عقاب میخوره. و در نتیجه این عقاب میمره، کرمها آنها رو میخورن. این میگن پیشوای цепочка. یعنی که زنجیر غذا. در همین زنجیر غذا علف یعنی که علف این رستنی ها زینه اول اجرا میکنن. اینا زینه اول، زینه دوم، سوم، چهارم، پنجم، این ششم میشه. اگر همین رو کنیم، مثلا در آدم بکنیم، مثلا علف گاو میخوره. علف چی میخوره؟ گاو میخوره. گاو چی میخوره؟ آدم. یعنی که این زنجیر غذایی مثال آدمه. اگر مثال علف نباشه، گاو علف نمیخوره، این فرقی نمیشه. مثال گوشت کم میتیه. از همین حساب رستنی در زنجیر غذایی زینه اول رو تشکیل میدن. اهمیت رستنی برای حیوانات. رستنی غذای حیواناتی باشد، این رو ما میدونیم، در رسم دیدیم. دالشه در حیات اهمیت رستنی ها در حیات انسان. در حیات انسان رستنی ها به حد رولی کلان دارن. یکم وظیفه‌شون غذایی. یعنی که ما رستنی ها رو همچون غذایی استفاده می‌بریم. مثال میگیریم آرد، سبزوات، میوگی، مثال دیگر رستنی ها رو همچون غذایی استفاده می‌بریم. دیگر وظیفه اهمیت رستنی ها برای انسان این برای بیناکاری. یعنی که строительный برای стройматериал گرفتن، برای مسئله ساختمانی رو گرفتن رستنی ها رو استفاده می‌بریم. از قبیل تخت، DSP، دیگر فانر، دیوان، مبل درست میکنیم. این همش حسابی چی میشه؟ حسابی درختان میشود. درختان هم ایچه رستنیه. یعنی که دیگر اهمیتی رستنی برای آدم این بیناکاری است. یعنی که رستنی ها به صفت مسئله ساختمانی یعنی که بیناکاری استفاده برده میشوند. اهمیت دیگر رستنی ها برای انسان این همچون سوزشواری. مثال میگیریم اگر ابیشتی مثال دگدان بگیریم، برای دگدان میکردن алов кардан нон пухтан чӣ дар корай? ҳезм дар корай. ҳезм и чӣ худаш растанияе. дарахтае. ягон дарахт алов мекунем, ё пешгамон алов мекунем, ё ки девола дегдона гарм мекунем, нон мепазем мехӯрем. ё ки просто дар зимистон гарм мешавад. ира нафаре ки дар деҳот зиндагӣ мекунанд, хушу мезананд чизро. дигар аҳамияти растанӣ барои инсон чие? И аҳамияти сӯзишворӣ. бисёри растаниҳо ҳамчун ашёи хом дар дорусозӣ истифода бурда мешаванд. яъне ки ин секрет нест ки ягон ҷои секрет надорад ки растаниҳоро ҳамчун мавод барои сохтани дору истифода мебаранд. агар ин аптека бидороед маҷо мебинед ки мисол бисёри доруҳо дар асоси мисол чанд? Дар асоси алаф ҳастанд. дар ҷайхи мисол овардагӣ مثلا پخت، زغیر، کناب،
ва ғайра, мисол нахи хушистифодаро мисол как бинт истифода мебаранд, как вата истифода мебаранд. Бинт, пахта, мисол дигар чизҳоро маводҳои дорувория мисол ва ҳам доруворӣ ҳисоб мешавад. Дар соҳаи дорусозӣ истифода бурда мешаванд. Ва азбасе ки шумо дар бисёр дар кор нест дигароша донистанд, ки бисёри растаниҳо дар соҳаи фарматсевтика, дорусозӣ зиёд истифода бурда мешаванд. Беҳад зиёд истифода бурда мешаванд ва дар оянда вақте ки дохил шуди донишгоҳи тиббӣ, ёро ҳамаша мехонем. Шарт нест ки дар ин лексия ман ҳамаша нақл кунам. ҳамин хаша будоне ки барои дорусозӣ растаниҳо истифода бурда мешаванд. ва дар охир илме ки растаниҳоро меомӯзад, яъне ки растаниҳо фаъолияти ҳаётӣ, сохти берунӣ, дарунӣ ва анатомия, физиологияи растаниҳоро меомӯзад, ин илм чӣ номида мешавад? Ботаника номида мешавад. яъне ки ботаника растаниро меомӯзад. Растаниҳоро чиша меомӯзад? Сохтша меомӯзад. циклҳои афзоиша меомӯзад. Чӣ қадр мева метиҳад. растаниҳо чанд сол месабзад. ҳамаи илме ки растаниҳоро меомӯзад чӣ номида мешавад? Ботаника номида мешавад. номи ботаника калимаи юнонӣ гирифта шудааст. ботане яъне маънояш чия? маънои таҳту лафзӣ гуфта, прямои переводаш сабза, алаф ва рустанӣ мебошад. яъне ки илме ки растаниро меомӯзад чӣ номида мешавад? Ботаника. ва дар охир дар бораи статистикаи ки дар Тоҷикистон бисёри шумо дар Тоҷикистон мебинед ки чӣ хел ватани азизмон айрастанӣ ва дигар дарахтон бой ҳастанд. ва дар инҷа гуфтааст ки дар Тоҷикистон 4513 намуди растаниҳо месабзанд. дар байни онҳо миқдори зиёди растаниҳо мавҷуданд ки хусусияти чӣ доранд? Табобатӣ доранд. дар тиб истифода бурда мешаванд. агар ки беморхонаҳои мисол Душанбе бравӣ, дар приёмни отделенияш отдельный уголок ҳастад. ба фирма агар хато накунам, номаш гиёҳҳои шифобахш ном дорад, ки мисол ҳамаи гиёҳҳое ки дар Тоҷикистон месабзанд, ҳамвора ҳамчун дору дар витрина мондагӣ ҳастанд. даже сутка мондагиам, даже оби гарм мондагиам, ки дам мекунӣ, мегирӣ, мехӯрӣ. агар ҳамин чиз аҳамият дорӣ бошед, дар ҳамаи приёмни отделения ҳамин шӯъбаи қабули больницаҳои Душанбе ҳамин чизҳо ҳастад. дигар ноёра намедонам. дарси якумо ба ҳамин тамом шид. умедворам ки фаҳмиде, умедворам ки реаксияи худтона мемоне. чизеро ки пропускат кардем дар комментария менависе, лайк мемоне, ки барои мо як илҳом шавад ки ҳамин чиз дар шумо маъқул аст. ва чӣ навигариё ки чӣ предложение ки доред дар комментария нависед. боқӣ саломат ва сарбаланд бошед. То дар соҳаи дигар.